дар толори маҷлисгоҳи раёсати вазорати корҳои дохилӣ дар вилояти Хатлон ҷаласаи дастурдиҳӣ ба гурӯҳҳои корӣ, ки дар доираи чорабинии вилоятӣ амалиёти профилактикии маданияти шаҳрдорӣ ҷиҳати баланд бардоштани маърифати ҳуқуқии аҳолӣ, пешбурди корҳои фаҳмондадиҳӣ бо усули хона ба хона ва пешгирии ифротгароӣ, тозаву озода нигоҳ доштани кӯчаю маҳалла ва бартараф намудани омилҳои халалдоркунандаи симои шаҳрдорӣ таъсис дода шудааст, баргузор гардид. Дар ҷаласаи дастурдиҳӣ муовини раиси вилоят, сардори раёсати вазорати корҳои дохилӣ дар вилояти Хатлон, муовинони раисони шаҳру ноҳияҳои вилоят оид ба самти иҷтимоӣ ва робита бо ҷомеа, мудирони бахшҳои кор бо занон ва оилаи мақомотҳои маҳаллии ҳокимияти давлатӣ, ҷавонон, маориф, дин, танзими ҷашну маросим, кормандзанони мақомоти ҳифзи ҳуқуқ ва сохторҳои низомии вилоят, масъулини шуъбаҳои вазорати корҳои дохилӣ дар шаҳру ноҳияҳои вилоят, ҳайати гурӯҳҳои кории шаҳру ноҳияҳо иштирок намуданд. Чуноне зикр гашт, ҳадафи асосии роҳандозӣ намудани чорабиниҳои маърифатии ҳуқуқӣ, фаҳмондадиҳӣ ва пешгирикунандаи амалиёти профилактикии маданияти шаҳрдорӣ, таҳким бахшидани ҳамкорӣ бо аҳолӣ дар раванди баланд бардоштани маърифати ҳуқуқии қишрҳои гуногуни ҷомеа, тарғиби одоби шаҳрнишинӣ, вусъат додани корҳои ободониву созандагӣ, таҳкими худшиносию худогоҳии насли наврас, пешгирии ҷинояткорӣ ва шомилшавии ҷавонон ба ҳизбу ҳаракатҳои террористиву экстремистӣ, аз байн бурдани падидаҳои халалдоркунандаи тартиботу оромии ҷомеа, ҳифзи арзишҳои миллӣ ва аз байн бурдани тамоюлу хурофотпарастиву бегонапарастӣ равона гардида, дар тамоми шаҳру ноҳияҳои ҳудуди вилоят гурӯҳҳои корӣ бо ҷалби кормандони мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатӣ ва сохторҳои ҳифзи ҳуқуқ таъсис дода шудааст, ки ҳамарӯза баҳри татбиқи ҳадафҳои ин амалиёт корбарӣ менамоянд. Дар ҷараёни ин ҳамоиш муовини раиси вилоят ва сардори раёсати вазорати корҳои дохилӣ дар вилояти Хатлон аз масъулони гурӯҳҳо даъват намуданд, ки зимни пешбурди корҳои фаҳмондадиҳӣ дар маҳаллаҳо зарурияти таъмини талаботи қонунҳои миллӣ, аз ҷумла Қонуни Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи масъулият барои таълиму тарбияи кӯдак ва дар бораи танзими ҷашну маросимҳо, ҳамчунин сарфакорона истифода бурдани нерӯи барқ ба сокинон фаҳмонида ва риояи ҳатмии талаботи пешбинишуда талаб карда шавад. Дар хотима зикр гашт, ки фаъолияти ҳамарӯзаи гурӯҳҳои корӣ дар самтҳои муайян гардида таҳлил, ҷамъбаст ва баҳогузорӣ карда мешавад. Маъруфи Назрӣ, Фахриддини Карим, намузари Эргаш, барои барномаи Иттилоъоти Ахбор.